ассалому алайкум ба ҳамаи тамошобиноне ки айни ҳол моро тамошо карда истодаед. Шуморо хушомадед мегӯям ба канали Programs TJK, яъне барномаҳои Тоҷикистон. Ман тасмим гирифтаам ки аз имрӯз сар карда ба омӯзонидани яке аз забонҳои сатҳи пешрафта дар соҳаи барномасозӣ шурӯъ кунам. ин ҳам бошад забонҳои HTML ва CSS мебошанд. гарчанде ки ин ду забон куллан аз ҳамдигар фарқ доранд, вале ман мехоҳам ин ду забонро дар якҷоягӣ ба шумо омӯзонам, чунки дар алоҳидагӣ омӯзонидан ҳам вақти зиёдро мегирад ва нисбатан душворфаҳм ҳам мешавад. аз ҳамин сабаб ҳардуро дар якҷоягӣ меомӯзонам. агар омода бошед, ба дарси аввалинамон шурӯъ мекунем. биёед сараввал каме ҳам бошад бо ин ду забон шиносоӣ пайдо кунем, бубинем ки ин ду забон ба кадом корҳо қодир ҳастанд. HTML забони стандартии нишонагузорӣ барои саҳифаҳои интернетӣ мебошад. бо HTML шумо метавонед вебсайти худро созед. омӯзиши HTML осон аст. аз омӯхтан ва натиҷаҳо лаззат мебаред. ин дастур дарсҳои мутобиқи мушаххасоти ҳозираи HTML5-ро дар бар мегирад. HTML чист? Вебсайтҳо чӣ гуна эҷод карда мешаванд? HTML аз забони англисии Hypertext Markup Language, яъне забони гиперматнӣ нишонагузорӣ ё забони стандартӣ кардашудаи аломатгузории ҳуҷҷатҳо дар шабакаи ҷаҳонии интернет мебошад. аксари веб-саҳифаҳо мундариҷаи HTML ё XHTML доранд. забони HTML-ро браузер чунин тасвир мекунад: матни форматӣ кардашуда, ки дар натиҷаи тасвир ба даст оварда шудааст, дар экрани монитор ё дастгоҳи мобилӣ намоиш дода мешавад. забони HTML ба версияи 5 ҳамчун татбиқи SGML муайян карда мешавад, яъне забони стандартӣ кардашудаи аломатгузории мутобиқи стандарти ISO 8879 мебошад. забони XHTML як нусхаи HTML мебошад, ки пас аз синтаксиси XML дар соҳаи аломатгузории гиперматн мебошад. дар шабакаи ҷаҳонии интернет саҳифаҳои HTML одатан ба браузерҳо аз сервер бо истифода аз протоколи HTTP ё HTTPS дар матни оддӣ ё бо истифода аз рақамгузорӣ интиқол дода мешаванд. CSS аз забони англисии C Coding Style Sheet гирифта шуда, забони махсусест, ки барои тасвир намудани саҳифаҳои HTML хизмат мерасонад, аммо формати CSS метавонад ба дигар намудҳои ҳуҷҷатҳои XML низ мутобиқ карда шавад. мушаххасоти CSS аз ҷониби шабакаи умумиҷаҳонии веб сохта ва таҳия карда мешаванд. CSS версияҳои гуногунро доро мебошад. версияи навбатии CSS ба версияи қаблӣ такя мекунад. бо илова кардани функсияҳои нав ё васеъ кардани функсияҳои мавҷуда, версияҳо ҳамчун CSS1, CSS2 ва CSS3 номида мешаванд. версияҳо маҷмӯи қоидаҳои CSS1 ё якчанд версия мебошанд, ки барои намунаҳои мушаххаси дастгоҳҳо ё интерфейсҳо сохта шудаанд. аз соли 2021 версияи қонунӣ мушаххасоти CSS3 мебошад. мушаххасоти CSS4 аз соли 2011 инҷониб таҳия карда мешавад. модулҳои CSS4 дар болои CSS3 сохта шудаанд ва онҳоро бо хусусиятҳо ва арзишҳои нав васеъ мекунанд. ҳамаи онҳо то ҳол дар шакли лоиҳаи корӣ мавҷуданд ва дар ҳоли ҳозир расман тасдиқ нашудаанд. CSS забонест, ки услуби ҳуҷҷатҳои HTML-ро тарроҳӣ мекунад. шумо дар ин канал метавонед маводҳоеро дарёфт кунед, ки ба шумо кӯмак кунанд, то ки чӣ гуна навиштани кодҳои HTML, CSS ва асосҳои онҳоро омӯзед. пас ба шумо омӯзиши хубро таманно дорам. хайр, то дарсҳои оянда.